дар ин дунё на ман монад, на он шоҳу на он султон бимонад. дар ҷаҳон меҳру муҳаббат хубии инсон бимонад. якчанд порча шеър. эй ҷавонӣ, аз шумо таби болида ва ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. эй ҷавонӣ покдоман, он чӣ гӯям гӯш кун, нафси худ хомӯш кун, ин ҳадисро гӯш кун. гар ту дори нияте рафтан ба сӯи як зане, ё ба сӯи хоҳаре, ё ба канори духтаре, дон ки дигарон раванд ҳатман ба сӯи ҳамсарат, ҳам ба сӯи хоҳарат, ҳам канори духтарат.